салому дуруд дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Зоҳири Бизнес. имрӯз дар навори мо як фурӯшӣ Opel Caravan бози якта ба якта мақсад ки ҳамаи ҷоша ишон метем навор карда пешкаши шумо мегардонем. Opel Caravan солиш 97, моториш 1.6 простой. Документош то охири сола утилизатсия дора. бози ина дароша ишон метем. ина бародари азиз дарони саломаш. ина дарош хушро мепӯшам. ина бародари азиз ина саломаш. ина дарош хушро мепӯша. газ бензина бародари азиз, ҳам газиш кор мекунад, ҳам бензинаш. ина бародари азиз ина ҳамаи дар параш ҳамаи ҷош мақсад ки 100% нархш боша бародари азиз 35000 сомонӣ. боз муомила дора. қарор дорад дар номераи фархор дар коммунизм. номерро дар рӯи экран. марҳамат занг бизанен, харидорӣ кунен. 35000 сомонӣ боз муомила дора. марҳамат касоне ки харидорай қизиқмак харидорай занг бизана, харидорӣ куна. мақсад беҳуда баҳуда занг назанед. 35000 сомонӣ муомила дора, савдо мекунад, ягон сумакшам мегзарад. боз такрор мекунем, қарор дорад дар номераи фархор дар коммунизм дар участкаи роҳи нав.